Ассалому алейкум, мардум, ман Парвиз аз Нью-Йорк. Далгажданное видео гуфти русо. Наворе ки ман чандин солҳо мехостам ба шумо нишон диҳам, духтур дар Амрико чӣ хел одаме ки дар Тоҷикистон хатм кардааст ё дар дигар давлатҳо хатм кардааст, метавонад духтур шавад дар Амрико. Меҳмони ҳамирӯзаи мо, аслан ман меҳмони ваё, бо Сомон. Сомонҷон духтур, оянда духтур мешаванд, ҳоло хонсоданд. Сомон. Салому алейкум. Сомон чанд сола? 26. 26 сола Сомон. Хонашон омадем баъд аз маъракаи тоҷикон. Акун аз дар хонашон шишта. Ба мумкин ки 90% саволои шумо, как стать врачом, чӣ хел шумо метавонед духтур шавед дар Амрико бо дипломи хориҷа ё ин ки бо дипломи тоҷикӣ. ҳамаи ҳамин наворҳо, ҳама саволҳоро дар ҳамин навор худо хоҳад мебинед. Рафтем. This is New York. Сомон. Салому алейкум. Чӣ шумо? Рафмат. Гуфти то русо ки далгажданное видео барои подписчикои мо. Кӯтоҳ дар бораи худ. Бэкграунд. Номер ман Сомон, ман аз Душанбе. Я являюсь дипломированным врачом. Соли 2021 донишгоҳи тиббия хатм кардам и по грин-карте Нью-Йорк омадам и айни замон готовлюсь подтверждать свой диплом. 2021 хатм кардед? Хатм кардам. Донишгоҳи тиббии Тоҷикистонро? Да. Лекин гуфтед ки вақти грин-карта оварданатон Америка кай омадетон? Соли 2019. Падаратон бурида, шумо ҳамроҳи оилатон омадед? Омадем ҳамакаса. Дар давоми 2 сол 2019-2021 дар Америка истода донишҷӯи Тоҷикистона чӣ хел хатм кардед? Хали набуд, соли 19 омадам, грин-картама вақте ки гирифтам уже каникули тобистона буд. Тобистон истодаем, баъд ман обратно рафтам донишгоҳ. Аз Амрико рафтам, 6 моҳ хондам, каникули зимистона ва 1 моҳ бо обратно омадам. 1 моҳ истодам ва бо обратно рафтам, 1 моҳ пас. Дар Тоҷикистон беғайр аз падару модаратон боз акау додарам доред ба фикр? Апом да онҷа. Онҷа ба апотон. Яъне ки шумо ҳамроҳи падар модар ва акатон дар Америка. Дар Америка. Заифо мондан. Мондам. Ха, зур. Вай оиладор бухид. Хахто хад насбавиам мебиён рӯзаи наздик. Ҳамин рафта омад чӣ хел буд? Рафта омад, аввал хиёл кардам ки проблем намешавад, то что мегуфтанд ки бояд 6 моҳ истӣ, ай 6 моҳ зиёд бояд нагузарад. Соли 19 проблема нашуд, потому что 6 моҳ рафтам, 1 моҳ инҷаба меистодам, 6 моҳ дигар дар Тоҷикистон мехондам. Как раз кади каникула туғри меғалтид. Соли 20 ковид ба уже сар шуд. Вақти ковид ба уже ба да пасорис ва хат навистам ки ай суби ковид ман наметонам да 6 моҳ паси рафтан Америка. Ки согласие додан, гуфтанд бемалол то в течение 10-11 моҳ ты можешь без проблем оставаться. Яъне вақти баргаштан ба Америка дар граница дар пурсидан. Пурсидан 6 моҳа ба намепурсидан. Просто мегуфтам барои чӣ рафтам? Мегуфтам ман студент. А соли ки ковид буд, соли 20 омадам, уже 12 моҳ набудам ман, қариб 1 сол. Пурсидам барои чӣ набуди? Гуфтам оке студент вай, ба гуфт ваюта нишонте. Ягон доказательство дори ки студент, ба студентский билетама нишон додам, як дид. Ягон вай накард, биг дил накард. Шумо гуфтед дипломированный врач. Да. Ин духтуре ки диплом дорад? Духтуре ки диплом дорад. Ҳаст сертифицированный врач, ҳаст дипломированный врач. Дипломированный врач это человек, который 6 сол мединститута тамом кард и давай додан ему дали звание врача, просто ту табиб, врач. Или до Америка Doctor of Medicine мегӯям. Агар ту хоҳӣ бо сертификатсия гузарӣ, ту бояд бо як сол то 2 соли дига бояд бихонӣ. Ман инаша нахондам уже.
яъне ки шумо 6 сол дар Тоҷикистон хондед, Да, охирон фақат 2 соли охир рафта меомадед. да, ҳозир Америка омадед, ҳозир мехонед. да. Дар оянда бо чӣ мешавад? Бо дипломированӣ врач ёки Не, дар оянда уже хондани ман вай дар кор нест, барои диплом гирифтан дар кор нест, потому что ман дипломи Тоҷикистони мо магистр ҳисоб мешавад, а дар Америка эквивалент куни, эвалюировать куни, получается это диплом бакалавра. Выше бакалавра, но не доходит до магистра. Поэтому, вақти ту бакалавр дори, тебе просто остается сдать определенные экзамены, ступенчатые экзамены и доказать, ки ты ничем не хуже по знаниям, а и выпускникои медуниверситети Америка. яъне ки шумо бояд дополнительно, ман кӯтоҳ барои подписчикҳо мефаҳмонам, шумо то што шумо Тоҷикистонам хатм кардед, дипломи Тоҷикистон дар ин ҷо ҳамчун бакалавриат мегузарад. Да, и он кодируется, что очень хорошо, ки ты будет экстра суад намегири, то есть ту вай кредит надори. ман медонам ки бисёри бачаҳо дипломошон ба пул метавонанд дипломошонро аз тоҷикӣ аз маорифи тоҷик ба маорифи амрико эвалуэйшн мекунанд. яъне ки рейтинги Тоҷикистона буд Америка. Шумо гуфтед ки ҳамина ман хато кардам, накуниам мешудааст. Да, хатои ман ин буд ки ман диплома гапи одамои гӯш карда эвалюировать кардам, лишни пул рафт, а ягон ман ба фоида наовард, потому что вақти ту ҳамин роҳи ки дар бораш гап мезанем меёсем, либо когда ты встаёшь на этот путь, автоматически ваё худашон, то есть ҳамин специальная организация, ки донишгоҳи худат напрямую связываются. Tu ягон вая дар кор нест. Вай значит контактои худашон контакт доранд, договор бастагӣ, да. яъне ки ягон одаме ки диплома харида биёрад намешавад. Хали намешавад, потому что они напрямую форма роё мекунанд дар донишгоҳ, международный отдели донишгоҳи ту подтверждат мекунад ки ту ҳаққони либо студент, либо уже выпустился ай донишгоҳ. Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон дар ин гурӯҳ аст беҳтарин. Есть определённый ваё веб-пейҷо, сайто, медрои донишгоҳта мекоби. Ҳама донишгоҳи дунё нест. Чанд донишгоҳ нест, ай Эрон ба фикрам уже точно нест. Чанд давлатҳо уже буромадагӣ ки хай вай мо удачли бурбадем ки ин Тоҷикистон ҳаст, ҳамун система мезани сразу мебурад, мегӯ ту вай дар кор нест. Ягон чи дополнительно дига дар кор нест, не. Подписчикои муҳтарам, навори ҳамирӯзаи кардани мо, мақсади ман дар чист ки бисёри тоҷиконе ки Америка мебиёнд, фарзандонашон дар тиб мехонанд, дар факулта, дар 4-ум курс, ҳамчун Сомон. Падар модарашон омаданд, Сомон бар ин 4 сол дар онҷо хондан, 4 солашон ҳайф нашавад гуфта, омадан ҳаминҷа бо тибро далниши хонда, оянда духтур мешаванд, худо хоҳад. Савол англисӣ, бисёри бародарои тоҷике ки Америка мебиёнд, фарзандонашон англисия намедонанд. Англисии шумо пеш аз омадан Америка дар кадом сатҳ буд? This is New York. англисии шумо пеш аз омадан Америка дар кадом сатҳ буд? Пеш аз Америка якум бор омадан дар сатҳи А2 буд гирета. Elementary буд. А2 гуфта чӣ масалан? А2 салом алейк тамом? Салом алейк basic гапое медонистам, а не ки намефаҳмидам одамо чӣ мегӯянд. Мултфилм агар тамошо мекардед мефаҳмидед? Кам мефаҳмидам, суст буд. Баъд омадам соли 19, дидам ки чута дела обстоят плохо, ягон кората ҳал карда наметавонӣ. Баъде ки обратно рафтам, параллелно к этим институт, бо баъди дарс вай мерафтам, иловаги англисӣ мерафтам. Дар Тоҷикистон? Дар Тоҷикистон, да УЦА мерафтам, Университет Центральной Азии. И благодаря ҳаваё я за вот 2 сол ай А2 Б2 ба гузаштам. яъне ки ҳозир мултфилмам, киноям тамошо кунед мефаҳмед? Аку ҳозир вақте ки ман Америка наомада будам, экзамен спорида будам, Б2 буд, апер қариб advanced ба хайни датину. Но в данный момент вақте ки уже ба сар мекунӣ, баъд ки уже экзаменҳо ба тайёрӣ мебинӣ, уже худат ҳис мекунӣ ки уровнят баланд шудан мегирад. Всё улучшается и улучшается английский. диплома шумо пул додед, хато кардед, расход кардеду, ба уровни англиси американский эвалюировать кардед. Баъд ягон фоида наовардам. Баъд
одам набуд ки рафта, пурсидем ки чӣ кор кунем. Пеши чанд адвокат рафтем, мегӯд ки мы не специализируемся на медицине. Шумо бояд ҳам хали специалистое ёбед ки именно ранги кейси шумо бошад. То есть ай дига давлат омада чӣ кор кунӣ. чӣ хел одама ёфтед? Чӣ ва Наёфтем ягон хел одама. Кофтем ҳам хел ба як дами интернет чита мекофтам. Баъд форумои ҳами урусоба ёфтем. Чанд каса ёфтам, менавистам. Дар бисёр духтурое ки уже дар Америка кор мекунанд, имейл мекардишонам. Як хелаш ҷавоб медод. Баъд ҳам хел кати акем рафтем, вай кардем. Якта духтура ёфтем. А вай совет дод ки тебе нужно закончить вай образование, получить свой диплом и омада встать на путь USMLE. ҳозир шумо дар тайёрӣ ба USMLE USMLE, United States Medical Licensing Examination. ин ҳамун се экзамени ин ҳамун се экзамени ки ту бояд супорӣ и ту баъд резиденси медроӣ ранги ординатураи худомон мехонӣ дар онҷа, баъд ту ба лицензия метиҳад барои свободный кор кардан. ҳозир шумо тайёрӣ дистодед ба экзамен, яъне университет не университет дар кор нест. Бо як хатогии дига ки аймо хиёл мекунанд ки бояд ту донишгоҳи унҷое буд кунӣ, Америка омадан бо medical school дуроӣ. Ваймо пулан фарқ мекунад системаи образовании Тоҷикистон и системаи образовании ино. Умуман вообще фарқияташ калони калон. ана ҳозир туғри фаҳмам, ман барои пишкомам камтар содатар кунам. Агар ки шумо бародарои тоҷике ки биёд бо дипломи англисӣ, то есть бо дипломи тиббии Тоҷикистон инҷа омадан эвалюре накарда, ҳуҷҷатошона уже куҷо мактабои шумо гуфтагӣ барои курсои муайян барои тайёрӣ ба USMLE гуфтед чӣ? USMLE. ҳам ба пешниҳод мекунӣ тамом. Фақат хали мешад яъни рафтани университет. Ҳеҷ ҷо рафтан дар кор не, ҳеҷ кор кардан дар кор не. Баъди ки ту мебии якта минус ки дипломи тоҷикии худомон ба забони русии тоҷикӣ метиҳад, ту естественно должен вай ба англисӣ перевод кунӣ, но ҳаваям намекунӣ. Пул намети Тоҷикистон ба апостил мапостили чӣ намезанӣ. Дипломата мегирӣ мебиёрӣ кати ҷоям Тоҷикистон истода. Специальная организация аст, номаш ICFMG. Специальная комиссияи дар Америка, которая занимается сертификацией духтурои форен, духтурои аз заграница омадагӣ. Ту ҳаваёба сайтошума регистратсия мекунӣ. Не ки пеша ин кора кардан ту бояд камакак да худат уверенный боши ки ту тайёри ҳамин путь повстать. Это очень тяжелый путь. Нужно решиться. Решиться кади всё дипломата мегирӣ, худата регистрация мекунӣ и нотариальное заверение мегузарӣ. Нотариальное заверение мегузарӣ $160 и тамом ту ба кейс мекушон. И баъди ки кейсата кушода ту 7 сол дорӣ ки ҳамин сета имтиҳона супорӣ. А в процессе ки баъди ки нотариальный вай гузаштӣ, ту бояд дипломата худошон специальная организация, друнаш ба бо падорганизация дорад, дипломата перевод мекунад ба англисӣ. Ту копияша роя не пулакӣ бо $50 дига экстра мети. Да мети перевод мекунад и тамом худошон занимаются потом между ты должен заниматься только подготовкой, организация занимается твоим дипломом и с твоим университетом напрямую они работают. Ту дахл надорӣ дар байни ино. Процесси ҳамин кортон чанд вақт мегирад? Процесси ин кор агар ки ҳама документот правилно бошад, фамилият алиш накарда бошӣ, донишгоҳи алиш накарда бошӣ, без проблем бошад ҳама документот, легально занимает где-то як бисёри якуним моҳ. Якуним моҳ $210? Да. Инҷа муайян онлайн бояд супорӣ? Онлайн медроӣ, не, ICFMG менависӣ, худаш автоматически мебурад, как нужно аплай кардан, подавать заявление, ҳамаш мебурад, осон аст. Аз Тоҷикистон шишта? Аз Тоҷикистон ҳоз бисёр одамои ман медонам ки хатогии ман ин буд ки ай ман барои чӣ камтар дарозтар шуд, ман намедонистам дар бораи ин чиза. Хатогии ман ки як одаме набуд ки ба ёд кардам ин чиза. Савол бисёр буд, а ответов не было. Ва гуфти шумо агар ки духтар бача дар университети Тоҷикистон хонда истода бошад ва уверен бошад ки ҳамин сол хат мекунад, метавонад ба ҳазор ваёба муроҷиат кунад, дипломошона онлайн фиристонад, пула пешпардохт кунад ва экзамен ба тайёрӣ не ихе намешад, потому что дипломата ту баъди шашум курс метиҳанад. Ту вақти студенти ту я роҳа дига хел. Ту специальный вай мегирӣ. Чӣ номаш? Не заявление, а сертификат специальный мери аз донишгоҳ мегирӣ. Через сертификат кор мекунӣ. Я бы советовал всем, кто хочет в будущем быть врачом в Америке, баъди сеюм курси уже задуматься об этом и начать готовиться. Значит,
шо гӯш кунед оянда духтуро баъд аз 3 моҳ гуфти Сомон англисӣ бояд мустаҳкам англисӣ. Не, як хатогии калони дигари тоҷикӣ мардуми худоон ки ту бояд ждат мекунем. Ман барои чӣ дер сар кардам? Вақте якумро ман китоба кушодам, ман ба Америка роӣ кардам, определёни китобо ҳаст. Як 2-3 варақша гардондам, намефаҳмӣ, мехонӣ, намефаҳмӣ, қин. И закрыл я благополучно. Да, ман гуфтам бояд аввал англисима улучшит кунам. Хатогии калони ман ҳамин буд. Бояд англисита улучшит накунӣ. Қинам бошад, сар кун, параллельно англисита улучшит кардан гир. Потому что медицинская терминология всё равно монанда. Потому что мы дар Тоҷикистон латинский мехонем. Ам бояд плюси дига дар Тоҷикистон мы латинский язык мехонем, американцо намехонанд. Они не знают латинский язык, им сложнее да терминология. Дар Амрико бояд бо як забони дига. Бояд забони дига. Мо лучше тем, что мо вай латинский язык як сол мехонем или як семестр уже доидам, нест якум курси ба. И нам легче даётся. Потому что чанда шинос дорам, духтуро туш тайёр мебинанд экзамен ба. Хайрон мешаванд ки мисол вы лучше знаете латинский язык, окончаниеше мисол там талаффуз дифтонгоша. Инро бечора намедонам. Ин чиз дар мо плюс. Мегӯфти ки ман русия медонам, вау, мега 5 забон медонӣ. Мо латинский мегӯем, вау, мега латинский. Бо чӣ забон мегӯем? Ман эронӣ медонам, афғонӣ медонам, ҳайрон мешавам. Вау, 5 забон медонам, ҳайрон мешавам. Бисёр мардуми ҳамин дилкушоди соддаам, суистифода набарен. Беҳад зур информатсияи беҳад наст. Ман тамоми университетҳое ки ҳамун сайтҳое ки шумо гуфтам, ман дар зери навор мемонам, то одамое ки ҳавасманданд даромада бинанд. Ҳозир айни ҳол шумо дипломатон уже қабул шуд, $210 акнун додед. Дарсотон сар шуд? Не, бойхе нест. $210 метӣ баъд аз якуним моҳ. Баъд аз якуним моҳ ту ба вай мебуд ки всё мо дипломата гирифтем, ягон хатогӣ нест. Вы имеете право сдавать американский экзамен для лицензирования, называется, как перевод к ним. Баъди вай ту тайёрӣ мебинӣ, баъд бо чанд қа пасаш ту метавонӣ экзамен спорӣ. Баъзе вақт мешавад ки бачаҳое ки хатмкунандаҳои университетҳои тоҷик беҳад зур, англисишам зур, саводнокияш беҳтарин, метавонад ки биёяд дипломаша спорад, баъд аз якуним моҳ экзамен метавонад. Агар ки метавонад, ки ман не советую через якуним моҳ, минимум 6 моҳ бас спорад, потому что то, что мо дар Тоҷикистон мехонем, медицинаи Тоҷикистону медицинаи Америка вообще тотально фарқаш калон аст. Это не одно и то же. Нагуфтам монад, шумо диплома гирифтед ҳамчун ки? Ҳамчун табиб. Называется табиб по-тоҷики. Не, просто табиб. Барои семейный врач бояд ту ягон чиз дига хонӣ. Ман табиба гирифтам, ба русӣ врач, ба американски GP ба баробар мешавад. General Physician бари. General Physician семейный врач. Семейный врач. Чӣ мегӯд мо ба духтур кам мерам, терапевт. Терапевт не вай, духтури оилавӣ. Терапевт, духтури оилавӣ. Дар Америка аз ҳамин сар мекунӣ. Аз ҳамин сар мекунӣ. Духтури оилавӣ. Ана баъд сразу гум што баъд дурума дароз нашавад. Регистрация кардӣ, $210 споридӣ, 6 моҳ тайёрӣ дидӣ, ту тайёр, ту бояд экзамен равӣ спорӣ. Ту бояд фи спорӣ барои экзамен. Фи, то есть налог. Баъде ки $210 споридӣ, тайёр шудӣ, мисол 5 моҳ, 6 моҳ тайёр шудӣ, уже ту уверенӣ ки метавонӣ спорӣ задан худат камакак, регистрация мекунӣ барои экзамен. Ту барои экзамен регистрация кардан ту як 4 моҳи дига ждат мекунӣ ки ту ба пермит биёд. Пермит это разрешение, чтоб ты пошёл сдал экзамен. Иҷозатнома барои споридани. Иҷозатнома омад, бо ту наметавонӣ равӣ ки твоя иҷозатнома спорӣ, ту бояд боисти дар специальный параметрик центр номаш, центри именно барои духтуро рафта экзамен меспоранд, регистрация мекунӣ. Слава богу ин бепул мери регистрация мекунӣ ки ти пермитад, мери меспори экзамена и хизматрасони экзамен $1000. яъне ки ҳозир мо ба ҳисоби шумо расходҳои шумо кардем $1210. $1210 ин агар ту $1,500 агар ки ту дар Америка бошӣ. Агар за пределами Америки бошӣ и Канады, ту бо $160 дига экстра хуш мешад. Барои ки ту бояд рафта дар ягонҷо спорида. И кстати экзамен фақат дар Америка не, дар любой кунҷи дунё спорида мешавад, кроме Тоҷикистон, Узбекистон,
мардумои ами Тоҷикистон, Узбекистон, Афғонистон рафта дар Турсия меспоранд ё дар Озарбойҷон. экзамен муайян таъриху дорад ё ин ки баъд аз регистратсия? Баъд аз регистратсия вай амус параметрик центр медурои вай зани тести параметрик центр мебини. Соаташа мебини, туғри ғалта дагар худата резерв мекунӣ. Ҳамин намуд имтиҳонҳо чанд қадар бояд според то ин ки сертификат? Да, акун ина мы сказали про регистрацию, про сам экзамен, ҳамаи хизматрасониёш чанд сум шуд. Акун бо дар бораи пули вай бояд гап занем. Тайёрибинӣ барои учебный материал. Учебный материал тоже это дорогое удовольствие. Анамин аз ҳама чизи муҳимтарини барои ҳама духтурон амин учебный материал аст, чтобы вақте мезани USMLE ҳамиқа бисёр чиз мебурад, ҳамиқа бисёр китоб ҳавасманд меши, ина шахарам, вая шахарам. Ани дарагии як хел китобо аст $210 Kaplan book. Я его не советую покупать, потому что китоб именно барои англиси не, ин китоб барои именно экзамен USMLE step 1 споридан. Специальная серия книг аст, 7 китоб аст. Да, фундаментальная медицина на английском языке. Твоя мехуни, мери меспори экзамен. Неки мен нахарам. Инҷа саволу ҷавоби ё ки не, инҷа просто чехегум ҳама ча фаҳмондаги на английском языке. Шпаргалка нест. Ин китоб бо як китоби дигар номаш First Aid. Ин ҳама линкаша мемонед давай. First Aid, эту книгу нужно покупать сразу. Мехоҳи экзамен спордам китоб ахар урусоина Библия мегӯн. Библияи духтурои урус, американцу ҳами китобе. Это огромная книга, в которой содержится вся нужная информация барои любой духтур. Это прям книга, которую любой духтури Америка дорад ва китоба қори азиёт медонад. Дуюм источники мо сеюмаш мешад Патома. Маленькая книга. Китоб чанд сум? First Aid китоб да Amazon ман соли кӯҳнаша вай бо ҳар сол нав мебурод, навтараша гири чӣ қадар нақстар. Соли наваша ман $65 харидам. Да, бахайра. Kaplan ҳафта гуфтам ку дар кор нест, метавонӣ онлайн бепул аз сайтои одамоёбӣ рафиқомон да. Вай $200 деньги на ветер, не надо его покупать, потому что китобу устарели информацияш. Ба фикри шумо хондан китоб аз даст нақстар ё ки онлайн аст? барои Америка агар ту хоҳӣ духтур шавӣ, ту бояд ҳардушон аз бинӣ. Ту First Aid-а айхалӣ мехонӣ, бисёр бо китобои дига аст параллелна мехонӣ. Аз ҳама муҳимтарин чизе ки ту бояд вообще фикр накарда расход кунӣ, банк вопросов мехарӣ. Банки саволо мешад. Банки саволо, который қариб 3600 буд, ҳам савол дорад. Маҷмӯаи саволо, мехарӣ подписка ва YouWorld ном дорад. YouWorld мехарӣ, я всем советую як сола харам, потому что ин золотой стандарт да. Мехарӣ як солаш кати такс паксо, кати налогош 650 где-то меғалтам хе. Не, вай китоб не, вай маҷмӯаи саволо. Ана вай бояд ҳама харад. $600 агар. Не, вай мехарӣ, як сол баки тамом кади мери имтиҳон тамеспори, тебе больше он не нужен. Агар тайёр нашуди бо $600 бо $600 гирифт, бо як соли дига давом медиҳад. Як моҳа доранд, 3 моҳа, 6 моҳа, як сола, 2 сола. Ба фикри шумо одами бесаводам ба фикрам. Акун аки парвез духтур фикр мекунам дар мединститут нест одами бесавод. Бит честно. Мединститут Тоҷикистон хондан осон набуд, дохил шавишам. Имтиҳонаш қин буд. Барои ми там нет бесавод. Ҳаст одаме ки неправильна информация освоит кардаги. Барои чӣ ман гуфтам ки албаки ай тоҷикӣ медицина, мисол медицина ман ин бошад, мо як тараф нигоҳ мекунем, Америка ай дигар тараф нигоҳ мекунад. Ту бояд ҳамин чиза. Ба фикри ман Америка нақстар нигоҳ мекунад, потому что Америка медицинаш основывается на доказательной медицине. Медицинаи доказательной. Айсои технологияи нав? Не, доказательный, потому что ҳама исбот медицина исбот кардаги мешавад. Да, исбот кардаги. Ягон доруя Америка бе исбот да FDA вай намекунад, апрув намекунад. FDA департаменти доруҳо вай намекунад, апрув намекунад вай доруя. Вай бояд чиқа клинически вай мегузарад,
и ҳар як суҳашонам хали дар Америка баъзе ҷоё ҳаст ки мери пул метиҳанд тува дору мебиранд метиҳанд хурда ан хеле кор наваш ҳаст clinical trial ам наравед нарои авқат дору метиҳанд мехӯри ҳар рӯз 100 дору метиҳанд доруя мехӯри мери баъд мебиад холада меги чӣ шиди ин боз реклама мешуд бачаҳама мерен дордаша мепартои мерен авқат хӯрем аз як гуфти ҷо дигар ҷо паридем дуюм уже подпиская $600 да мехарем. так мо значит чӣ кор мекунем мо first aid мехарем патома мехарем дута китоби вай электрониш аст электрониш неудобный лично ман як одами советский союз конспектуни қиндамам да электронный аммо да тоҷикистон мо конспект менавистем америка ва конспект нест ино ҳамаш электронне поэтому нам лучше вай кадан ручной бошад да ручка кати баъд дута китоба харидем подпискаи 6 моҳая харидем или 1 солая тамом тайёрӣ мебинӣ мешинӣ шабу рӯз мехонӣ агар ки гӯем ки уровни шумо мединститути тоҷикистонро хатм кардагӣ ба фикри шумо аз ҳамсинфони шумо чанд кас будетон дар гурӯҳ дар группа мо 15 кас будем аз ҳамон 15 кас ҳамин этапҳои шумо мегирифтагӣ ҳамаш метонист оз байни ҳамкурсони ҷангам оз ин метонист вайна метоизгу тоҷикистон наро не бинед шумо озир онлайн курсҳо хонсудед амбо курс аст кстати як паргап буридам агар хоҳӣ гирифтан вақти ҳамин любой иностранец америка мебиёд мегӯм ки биё вай кун курс рав хон $10,000 Kaplan курс называется барои подготовки USMLE ҳамин USMLE чанда экзамен сета USMLE сета экзамена step 1 step 2 step 3 ту бояд обязательно step 2 step 1 спори step 2 step 2 ду экзамени боратай step гуфтаи на қадам мегем қадам 1 қадам 2 қадам 3 экзамени якум баъд аз ҳар се қадама спурдан ҳар се қадама ту намеспорӣ ту step 1 step 2 меспорӣ ва больница ба как духтур документ падават мекунӣ ординатура ба баъд аз духтур уже мақсад маош мегирӣ ҳамчун духтур не баъде ки ту дута имтиҳона споридӣ больница ту интихоб кард ту больница интихоб кардӣ сезони матч ба ғалт дидӣ ҳар дутон матч шудед называется матч сезон выбора между больницей и тобой выбор ғалт дид ҳамаш нақс больница кор медроӣ тамом ту духтур неки ты не имеешь права на самостоятельную работу ту духтур ту дига ординатор не интерн не ту доктор но ту attending дорӣ як одаме ки ту контрол мекунад случаи қин ғалтат патсиентои қин ту бояд рафта аввал консультация пурсӣ барои адени шудан ту 3 сол мехонӣ больница ту лицензия метиҳад барои ҳамин ҳама талош барои ҳамин лайсенс значит ҳозир шумо ай ҳамон USMLE чанд этапаша гузаштед як степ як спордед ой молодец чанд вақт ба 1.5 сол қариб кашид 1.5 сол кашид потому что бояд айдад набурад ки ман диплома гирифта баъд иммиграция кардем процесс иммиграция қин буд қин ғалтид ҳозир мо 2024 шумо 2021 омадед дар 3 сол нав як қадамаша спордед оба 50 дадруи духтур шай чӣ лозим ин савола хонагии ман уже метиҳанд ки тебе надо роҳи қинай может алиш мекунӣ қин ғалтидест пир шудоси падарат ё мадар аслан бисёр бародарам чига зан надора ки зан дорад потому что поддержка ма авай мана поддержка мекунад он меня спонсирует ман туда оз так секретша мегӯм вай мақсад дошт я зан додам ай чизо барои ки занаш дидош ки проблемо бисёр мегӯ келин дига биёя барои ҳамин келин тестар акаш ҳамҷа якакрас вай иго дура якпая сирора гап назанед шӯхӣ мекун акун биё хел кунем мотиватсия ман медонам ки экзамени тиб хеле осон нест духтур шуданам осон нест барое ки духтуро ман пеши ягон духтур равам ҷонаман дарех метиҳам яъне духтура ман бояд дилам пур бошад ки мабодо ягон укол кунад ягон чизе хато кунад дар ин ҷавоб мешавад как раз спонсори программаи мо Гебрил Лоу агар фаҳмидагӣ бошедам нав хондем Нью-Йорк яке аз якумин штатҳое ки по статистике медицинская халатность мегӯн қариб 63 000 случай да соли 23
аз байни 51,000 духтур 51,000. ҳисоб кун, як ба як. Значит, Як ба як. як духтур метавонад дар дар давоми як сол як патсиенташба зарараш расонад. ҳаст духтурое ки мумкин 3-4 кази медицински халат низ гуфта чия мегӯн, вақт укола хато мекунад, даст худо нишонад, я даст шал мешад ёки чашм ёки Дозаи эффект. дору нотуғри менависад. барои ҳамин дар ин ҳолатҳо шумо метавонед ба ширкати Gabriel Law муроҷиат кунед. Ман дар зери навор контактошона мемонам. ба онҳо муроҷиат мекунед ва ё инвалид шуда дуред баъд аз укол кардан, баъд аз чӣ мегӯн оператсияи безеб шумо инвалид мешавед ва тамоми ҳаётатон дар коляска ё ин ки дар зери назорати падару модар ёки оилатон мешавад. Ягон кас ҳамун расходҳои кардагитона ба гарла намегирад. Ягон одамам намехоҳад инвалид шавад. Барои ҳамин ба ширкати Gabriel Law муроҷиат кунед ва ё ҳаққу ҳуқуқи шумо шояд 1 миллион, шояд 2 миллион, шояд 10 миллион доллари шумо мегирад, то ин ки аз ба ҷои шумо нигоҳ кардан ягон духтури больница омада нигоҳ мекунад. Ин хеле чизи беҳтарин аст. Барои ҳамин агар ҳис кардед ки халат нисти духтур нисбати шумо шудагӣ аст, ҳатман муроҷиат кунед, бурд мекунед. Дальше рекламный пауза буд. Рафтем. Я мотивация аз ҳама зиёд шумо ба ки дод? Падаратон ё модаратон? Мотивацияи калони ман падарам. Падар. Да. Потому что барои чи экзамени ман бо дурумадароз шуд аз ҳисоби саломатии падарам. Бисёр ваё буд, именно медицинские проблемы со здоровьем были. Ҳамин чизо мана вай мекунад. Ещё больше мотивирует ки духтур шавед. Духтур шавам. Духтур шавед то ин ки падаратонро фақат муроҷиат кунед? Не танҳо, потому что дар ҳама ваи саломатии падарам ман катешон. И вақте ки мо пеши духтур мерем, бо дукаса мерем, ман ҳама вақт потому что катешон. Пеши духтур мерем, гуфти шумо ба як умед мери. Дилат всё равно дар як кунҷи дилат тарс аст ки коре накунад ки ҳамин одам хато кунад. Барои ҳамин чиза ман дар как урусо мегӯянд на своей шкуре испытал. Целя мондагӣ. Да, целя мондагӣ ки я не хочу ки пеши ман фақат одамо биён со страхом дар дурни дилашон ки ҳамин одам сможет мне помочь или он мне навредит. Ҳамин чиз мана сахт мотивировать мекунад ки нет, я каждый день будет ман лучше, всё лучше шавам. Кош бисёри духтурам хеле кош ҳамашон хеле бошад. Беҳтарин муваффақият ба падаратон. Аҳли оилатон дар кас духтур буд ё не? Дар авлодамон духтур набуд. ДНК-ба нест? ДНК-ба умуман нест. Намедонам, ман аз кӯдакӣ мехостам духтур будан. Духтури дандон, духтури пластический хирург. Не ки баъд хонда омадам. Манам мисол 9 сол мешавад дар соҳаи тибам. 9 сол фақат хондан. Не ки ман медонам ки ман бояд кати дору ва патсиент сару кор кунам. Ман хирургия кати наметавонам. Беҳтарин кор. Толика терапия. Мерем. Исори дил каде? Да. Мерем дальше. Шумо якум этапа спордед. Да. Якум экзамен анакун тайёрӣ ба дуюм экзамен. Да. Яъне дар давоми як сол чхел ки шумо гуфтед китобҳои даркориро мехаред, тақрибан 500 доллар плюс 600 доллара курса мехаред. Якум ҳазор дига унҷа. То ҳол мо расходамон 3000 шуд барои гузаштан ба дуюм қадам. Да. Дуюм қадамаш ҳам ҳамин хел ё ин ки дуюм қадамаш арзонтар меғалтад барои он ки хатогии якум қадама намекунӣ. Беҳтар аст. Ва вторых комьюнити тоҷикои худон ба нағз мешавад, потому что уже одаме аст ки дар дуни ҳамин чиз аст и они в любое время мисол одамои вай могут ко мне обращаться. Я дар инстаграми худам ҳамин чиза вай мекунам ки мы должны друг другу помогать и лишний расход нашавад одамоба, чтоб асама чизи больное когда бьёт по карману. Ман инстаграми шумо дар зери видеоз мебинам. Нависем саволои бемаънӣ натипед. Именно агар шумо дар оянда духтур шуданӣ бошед, метавонед муроҷиат кунед то ин ки расход бисёртар нашавад. Ҳама саволои додему. Шумо гуфтед якум этапа гузаштед? Да. Якум этапа экзаменаш кӯтоҳ? Структураша 8 соат проверяется фундаментальная медицина, анатомия, физиология сар карда то патология. 8 соат 280 тест не, ами одамо хато мекунад, тест не, вай тест нестай. Вай клинический случай 280 клинический случай метадата. Иногда бывает ки камтар мешад. Агар саволо сахт қин ғалтад,
камтар мешад 280 камтар и 7 блок 40 саволи ҳар як блок ба 1 соат дода мешад 1 соат дига барои перерив ту худат распределят мекунӣ 7 соат и унҷа ту вақт метиҳад барои ту вақт метиҳад на экзамен амин 40 савола ки ҷавоб додӣ 60 минут ки гузашт компютер автоматически маҳкам мешад чанд секунд бефикрам 15-20 секунд вақт метиҳад ты будешь дальше продолжать или выйдешь на перерыв агар продолжать кунӣ нажимаешь продолжать агар негӯӣ ман давом метиҳам мешинӣ бо давом метиҳӣ значит 10 дақиқа дига шумо ба метавонад ки перерив тиҳад это от тебя зависит например ман рафтагим ба якум блок ба 6 дам баъди якум блок буромадам 10 минут ну по нужде выше дуюм сеюм вая пурра кардам набуромадам баъди дуюм ба фикрам баъди чорум блок 20 минут буромадам рафтам куҷо рафтед экзамен экзамени ман бояд дар пеши ҳамин наздикии хона месупурдам ҷо нашуд ба ман дар манхеттен рафта супурдам ҷои муайян аст гуфтам параметрик центр вай хали баъд дорад список аст дар ҳар штато камераро овардан ба кстати унҷа ваяш илтимос вандамка бурук напӯшам ман вандамка пӯшидам ҳар як меброи ҳамун секюрити як гузаштан металла искателу ки даста дар киса андоз капюшонта кушо вақти ту мерад ваёба всё равно вақт рафтоз тикаи кроме того что ту блок ба вақт дорӣ бо общий соат истодагӣ общий соат тамом шуд буро мекунад имтиҳон месӯзем имтиҳон пулаки имтиҳон $1000 гуфтам ухти болои ҳози 3000 мода бо 1000 не ҳамон входи включено да включено барои ҳамин бачаҳо хушрӯ гӯш кунанд ягон сарусима нашаванд спориданда да шумо якум экзамен гузаштед сразу ҷавобашро омадӣ ё ки дертар ту баъде ки имтиҳона месупорӣ бобуромадан бахай естественно номата менависӣ имзота мемонӣ табрик мекунанда всё идӣ баъди 4 ҳафта ҷавобаш мебиёд дар почта метрои гузаштӣ чанд фоиз кардӣ ё ин ки вай нишон метиҳад просто гузаштӣ не аввал балл буд баллаҳози гирифтам аввал балл буд балла гирифтан ба дуюм имтиҳоз бахай дар бораи дуюмаш кам мезанем аввал балл буд балла гирифтан ҳозир просто сдал не сдал просто проходной бояд зиёд гирӣ проходной балл 196 якта саволаша гирд канӣ чӣ якта саволаш например ту ба клинический случай метиҳад мардак ки мегӯяд 59 сола омад як гала жалба менависад очень большие вай жалбаш як гала вай мардака бахай аин мепурсад авай мепурсад сараш дард мекунад ваяш дард мекунад и жалуется то что у него мочеполовая система что-то у него не в порядке и охираш ба савол метиҳад ки ҳамин мардак барои чӣ мочеполовая системаш вай дорад проблема дорад и там ҳар хел ваё додагӣ ҷавобо яктеш потому что он употребляет алкоголь мы же любим алкоголь сигарет яки дигар то что яки дигараш мисол он работает трубочистом и правильный ответ трубочист ты не догадаешься до этого вопроса бисёр саволос логический ё ки нет вопросаш ҳам хекадагӣ ки ту наметавонӣ фаҳме ки ин савол туя дар бораи чӣ пурсидааст мо одат кардаем ку анатомия значит анатомия мепурсад дар бораи доруҳо фармакология значит фармакология мепурсад эники беники нет ещё что плохо то что ту ба 4-та 6-та 10-та ҷавоб метиҳад абб як гала хиёл мекунӣ ки инаш не инаш и хали намешад ҳамаш монанд и ещё нужно вай кардан ки экзамен ба ту бояд ҷавоба правильниша нагирӣ наиболее вероятный ответ. Это говорит о том, что они все правильные, наиболее вероятный шагир. Вероятность буридан значит кам. То, что вай маба шиносо менависам дар Instagram, вай намеша ки вай кунем. Мисалан, кас ба пульти или яго вай куне ки гузараем. Типа через куне. Нет, увы. Не, ина бо нас набудагеш нас. Иранге ки ам мошинда мешнис безопасности, штраф мегиранд, это то же самое. Да. Этап як тамом. Этап як тамом. Барои этап як шумо тақрибан 3 солотона ҳайф кардед. 2 сол. Ну да, 2 сол. Тақрибан 2 сол, да. Этапи 2. Этапи 2, потому что хатои этап як намекунӣ, этапи 2 калтатар мешад. Максимум я рассчитываю на 1 год. Чӣ хатоҳо? Хато то, что ту бисёр китоб намехарӣ. бисёр китоб намехонӣ ман гуфтани не ки бисёр китоб хондан зарар дорад не бисёр китоб хондан фоида дорад не ки барои имтиҳон релевантни нестанд то есть имтиҳон туя ҳама чиза намепурсад
имтиҳон ту ба специфически чизе мепурсад, ки ту уже медонӣ, якум степ медонӣ ку чӣ буд вай, уже акцента карда метавонӣ. Уже медонӣ ки ман ҳамин китоб, ман ҳамин банк, ман ҳамин қавақ ба вақтата вай мекунӣ, тақсим мекунӣ. И самое главное это тайм менеджмент. Ана ози шумо дуюм этапа хонсодед. Ози ҳаст недавно сар шуда. Шумо гуфтед ки библиотека мерам. Да. Барои чӣ меред? Потому что до хона намешад, потому что любой медик метавонад до хона прокрастинация есть термин такой, когда ты просто прокрастинируешь. Тебе нужно джогата ҷамъ кардан, маме помочь, папе, ҷиянат ба ёрдам, ты любой кора мекунӣ, не ки дарс накун. У нас мозг так он работает. Мы ҳама чӣ отложить мекунем, баъд мекунам. Вақти библиотека мери, окружение, уже шиносот ҳаст, мебини ҳама хондост, ту ҳам ба мешинӣ, уси чӣ ба мехонӣ. Китобое ки шумо ози гуфтед мешад аз библиотека гирӣ ҳамаҷо аз библиотека мегирӣ бепул. Таври естественно хай вай намекунӣ, хайлайт, вай чӣ наменависӣ. Ман китобое овардам. Ин ҳамун first aid гуфтагитон. Ина first aid гуфтагим хай уже исписано нависиана. Тунаш як глава дактора. Ина мебинем. Барои мегум ки чем онлайн китобе бошад, барои ки инҷа чизои навистагиотон бояд интересный момент так шуд. Ин якум якта китоб. Ин барои степ 1, бо барои степ 2 ҳаст. Ин ҳамаш барои степ 1. Ин ҳамаш барои степ 1. Это для то охири умрат мемонад. Степ 2 беминам ман 1000 бор мекушам. Яки барои степ 2 буд навтараша мехарӣ. Бо ҳамин степ 2 навистаги. Бо степ 2 навистаги. Не, это прям книга на вес золота и на як мусулмон навистаги. Фундаменты of Хусайн Саттар, да. Это книга. Я жалею, ки дар Тоҷикистон ҳамин китоб набуд. Патология настолько осон фаҳмондаги, даже англиси надония мефаҳмид. Ман ин китобро ман харидам, ин серия книг бефоида. Ако китобои на мисол информатсияи зур дораду, информатсияш слишком бисёр. Агар ҳар як ина ман хона, карточка созам, азёт кунам, 10 сол ба меспорам. Ин китобҳо бачаи духтур шуданин ҳамин нахонед, бо мегӯм ки мусулмонон ягонта духтур надоранд, аввали бисино. Рафтем. Этапи 2. Степ 2. Этап 2. Уже гуфтед степ 2 яша. Степ 2 бам ҳамхе китобҳое мегиред, а дигар вообще. Не, степ 2, ман ҳамин китоб, ин китоб до охири умрата, то кор даромаданата, ту профессия болезни. Ин китоб мемонад. Ман есть UI бошад, first aid бошад. Это тоже остается, а ин бо даромада мехонӣ. Бо дар степ 2 ин дар кор, информация ин дар кор. Просто ҳаст бо степ 2 навистагӣ, там уже более хали вай барои степ 2 более зациклене. Мерем савол ба. Степ 2, степ 1. Якум масалан, якум курс, дуюм курс гӯем. Да. Уровинаш. Қин мешавад, масалан аз 1-2 шумо қин шудост. Бо шумо гуфтед степ 3, сета степ дорад. Да, степ 2 бо ду қисм дорад. Гирифтани сеюм степ чӣ фоида? Яъне ки шумо дар аввали видео гуфтед ки якум степ аст, дуюм степ аст, сеюм степ. Лекин 2 степ, сеюм степа ҳисоб накарда, ҳам се ҳисоб. Ози гӯш мешавад. Степ 1 барои basic базаи медицина ту бояд донӣ. Баъде ки ту спориди, гузашти, степ 2 уже проверяет клиническое мышление духтурита. Ту ба уже ман дар бораи биохимия, дар бораи чизои анатомия хеле бисёр саволо намебиёд. Бисёртар дар бораи касалӣ и чӣ хел касалиё ту бояд аядигариш фарқ кунӣ уже мебиёд. Якум ба ту дар бораи як касалӣ мепурсад. То есть дар бораи ҳама касалиё, но як савол ба дар бораи як чӣ мепурсад. Степ 2 ба ту ба як касал, кати мисол сульфа, бронхит, ҳамаш якҷоя мебиёд, ту бояд дифференсировать карда тони, уже дифференциация идёт. Это бо step 2 CK ном дорад. CK это clinical knowledge, клинические знания. То соли 2021 бо step 2 CS дошт, clinical skills. Ту рафта да манекено, кати пациент, 12 пациент буд, пешошно медрои, они этот актеры играют роль больных, ту диагноз мемони меброи. Вай отменили ай пушти ковид, чему я рад, ай танаш OIT добавить кадан. Бади step 2 ту OIT меспори. OIT Occupational English Test проверяет уровень медицинского английского специалиста. Одамон тамошо ин ки қин буда аз нас. Дар ҳақиқат ам қин. Ана ҳозир шумо дар step 2 кай тамом мешавад? Акун step 2 ман планируем охири имсол ба фикрам успех намекунам, потому что камтар кор вай дорам бо параллельно бо дигар чизо ҳаст.
помимо бо ин экзамен бо зиндагӣ степ 2 гуфтода шумо ба библиотека мероду болои ҳамааш боз онлайн чӣ хел дарс муаллим надоред ҳичи надоред не ҳичи нест просто худат мешинӣ мехонӣ хо агар курс мехарӣ дар ягон поток хуш мешӣ катёшон мешинӣ занимаешься муаллим аст онлайн занимаешься ҳаст индивидуальный ҳаст репетитор ҳаст колледж мери специальный курс аст но пул дар кор пули вай чӣ дар кор худат метонӣ агар пул дошта бошӣ рафтахон не нара лучи худат лучи хони азобаша мебинӣ не хе ман пул дорам мехоҳам хонам чанд сум расход мешавад агар индивидуально бошад қимат намедонам чанд сум ман курсаша медонам ба фикрам курсаш аз 30 кас иборатай айми 10-15 ҳазор доллар як курсаш як курс это як сол не общий чанд курс 7 моҳ 9 моҳ аст курсо яъне ки дар 9 моҳ 90 ҳазор не весь курс 10 ҳазор 10 ҳазор и не ки ба фикрам як рӯз ба 2 соат или 3 соат лекция мешавад ба ту библиотека рӯй мекунад ҳамун дар базаи худаш ра тайёрӣ мекунад мегум ку 2-15 хони худат 3 соат муаллим мефаҳмудааст 7 соати дига ту шуда худат мехонӣ фақат худат ай худат ҳамин чӣ мегум уверенность в себе должна быть да аввали аввал экзамени ду чӣ дуюм экзамени степ 2 ё ба экзамен степ 2 кате экзамен тоже компьютерный экзамен не ки в отличие от степ 1 унҷа 7 блок не унҷа 8 блок поэтому получается бо 1 соати перерыв кати мешавад 9 соат 9 соат саволои бо ҳамон 40 саволӣ 40 саволӣ ҳа не ки чӣ ганда дор ки унҷа бо уже биостатистика аст предмет камтар қимтар мешавад предметҳо камтар қимтар шудан мегирад с каждым степом мо озиқа хонсуда масъалаи зиндагӣ ё ба фикрам ягон ҷоем кор накардед фақат дар гардани падар модару ака нашуд гуфт ҳолатое ки гӯянд ки ту дар ҷони мо задирав кор шуд лекин падар бо баромад кардан мехонӣ аку в основном ҳамин падар вай мекунад саппорт ҳозир айни ҳол шумо барибир ин корро доста бошед медонед камутум нархнома оилики духтурони амрикоя ҳозир шумо ҳамина худо хоҳад гузаред духтур равед чанд сум оилик мекунад як сола камтар соли якум ман ки мехоҳам internal medicine равам называется внутренняя медицина или терапия як сола ваят начинается ай больница вобастагӣ дорад раз и ай штат агар штати нью-йорка гирем соли якум врачи вай internal medicine по-моему 60 000 мегирад барои як сол баъд дуюм сол ба фикрам бо 65 мешавад сеюм сол ба 70 мешавад 60 000 ҳам дордаштӣ акун мезанам ну гап дар сари рейтинг не гап дар сари орзу дар сари орзуи ту кем ты хочешь быть не гапатон тоғри ман бо ман хафа нашед лекин 60 000 ин ман медонам ки духтуро аз 60 000 сар мекунану баъд вақте ки опити коршон ки зиёд шуд вай уже 200 250 300 000 меравад да агар ман мисол допустим тамом ки кади 3 сол 70 000 ки тамом кади бо беғайр аз ин охи ту якта кор намекунӣ ту метавонӣ хел вақте ки кор медорӣ ту 14 рӯз подряд кор мекунӣ без перерыв 14 рӯз отдих 70 000 мегирӣ ту 14 рӯзи отдихат ба отдих намекунӣ ба ҷои дигар кор мерӣ фаҳмида чӣ хел шумо як роз бинед як гуфтед ки ман беғайр аз больницаҳо дигар ҷо дигар больница бо кор мерӣ худат ба бизнес кушода наметавонӣ фаҳмо бавҷуди 70 агар гӯӣ 140 мешавад уже ваядба а оиле ки вай терапевто да ҳамин 250 боло зиёд 250 000 як сол 250 000 это уже нархномаи зур қариб ки 1.4 миллион савол ҳозир тамошобиноне ки мо тамошо мекунанд духтуро падар модароне ки фарзандонашон мединститут мехонанд ки духтуроне ки грин карта буридан амрико омаданиянд ё ин ки таърихи дигар барномасозиҳо мотивирующи моментҳои шумо дар чист масалан ҳолатҳое буд ки мегуфтед бас ман намехонам да ҳолатҳое буд ки мехоҳӣ партофтан китоба уже гуфти уже до тошноты уже тошнит от этой книги это всё из-за чего из-за того что мо эмоционально выгорать мекунем человек эмоционально выгорает барои чӣ потому что ту ай саҳар то шаба як ҳафта ба 7 рӯз як кора мекунӣ сахт дилат мезанад барои ту бояд вай кунӣ помимо этого бояд айдод набарӣ ки ту одам ту
ту робот не, ту бояд бо من одих گفتنی дори. دارم که بغیر از این باید اویلادور شوی. گفتنی بوده که اویلادور نیستی. Ойладор не нестам и оли намешад ки. نمیگیرم. تو دکتر نشم نمیگیرم. Не. چی با دختر نمیتونم تو میترسی دکتر شام با دختر میتونم. شوخی. мотивация просто بدون چیه. من بسیار آدم встречать کردم بعض وقت دلم میسوزد دکتر. چند سال کاردیولوژی کار کرده، چند سال استوماتولوژی کار کرده، چند سال میبینی تراپیوت در تاجیکستان اوپوتوی نمبر 1. Да. میبینم آنجا با دورداشو اوبر رو ترک میبرون دلم میسوزد. Да. امیدوارم معلوماتی که شما داده به حد ضرور نشد و ایوبم یک بار دیگه از نظر میگذارم. لیکن برای این دانستن انگلیسی شرط Ако шарт не ки ҳеҷ вақт уравни баланд ба стремиться накунам. Hello, way, hi, hi, خیلی نه. Не, акун флуент, акун боши чӣ қадр англисит уравняш баланд бошад, худат ба лучше хондан осонтар, не ки даже уравни А2 кати элементария гирем, китоба мехонӣ, мисол якум саҳифа ба вақти ту 50 бор словарь медроӣ, уже да саҳифи 100 ба ту уже мумкин як 3 бор дроӣ. Потому что аввали саҳифа ба калимаош, кстати, ҳамаш повторяются. Ҳамун blood pressure то охири умрата blood pressure дар любой кунҷи дунё. Пульси хун. Давление, да, артериальное давление. Ҳама ҷо якчи. Я бы не сказал, ки прям не надо гнаться за английским. Ами вақтата ёфти, чем раньше начнёте, тем лучше. Кори дордаш мекунӣ, я за, бояд кор кунию, совмещать можно. Не, агар падар модарат имконияти дошта бошад, лучше полностью паси ин шав тестан меспорӣ, ёштар меспорӣ. Калонтар бошӣ, не ки ба як чи дига аст ки пиро одамое ки сину солашон уже аз 30 гузаштагӣ метарсанд ки мо кор намегирад. Это правильно. Вақте ту донишгоҳ тамом мекунӣ, хатм мекунӣ, ту ҳар як солат гепер мемонад. Гепайку меғалтад. Агар ин гепат бисёр шудан гирад, ҳамха ганда авай. То есть шанси ки больница ту як духтур кор мегирад, кам шудан мегирад, поэтому максимально нужно ми зада вай кардан ки ай 5 зиёд нагузарад. 21 мисол тамом кардам, охирон соли ман 26, баъди 26 ман қин мешад, потому что это Америка, это столько конкуренция, это огромная конкуренция здесь. Значит, шумо як сол вақт доред ки според, наспоред. Наспоред, агар мешаду қин мешад, соперничество калони вал мешад, мегӯд мо лучши духтуро ёша кор мегирем, чун вая старый. Но одамое ки ай 35 боло, ай 40 боло, вая опыти кори доранд, бо инам нужно учитывать. Ёша опыти кори надоранд. То есть вая баланс, да, бибинед. шумо китобои медика хонсодед ба фикри шумо китобое ки дар Тоҷикистон мехондед аз ин фарқияташ хеле фарқият дорад? Куллан фарқияташ калон, потому что дар Тоҷикистон мо ки давлати постсоветский китобамо кӯҳна ростига вақте ман дохил шудагӣ будам китоб намерасидамо ба уже солҳои охир ба уже китобам бисёр шуду, но ба ҳар ҳол уже мо ба уже дар кор набуд вай китобо. Не ки отличие медицинаи Америка дар ин ки мисол дар як китоб ба ё 100 китоби моя ҷо кардагӣ дар якта китоб. Фаҳмиди чӣ кардагӣ? И структураша ҳамхе структурировать кардагӣ ки ту ба дар кор намешад. А як китоби дига ба парӣ. Ман ҳамин китобам мисол ноз хондам дар бораи ягон микроб. Ман ба не обязательно бо ман инҷа гардонам дар бораи вай микроб дар вай хонам. Микроб ҳама чиша дар ҳамин қуш кардагӣ. Ҳама чиш дар як ҷой сгруппирована, структурирована, настолько чётко ки ту ба вай дар кор нест ки бо ягон дополнительни источники дига кунӣ. Хай умедворам вақти духтур ки шудӣ баъд ҳамин чизоя ин чиза намепарту, ин китоб меистад, я умр дар перевод мекунем. Китобе ки гуфтед як мусалмон навистагиаст, патология. Ҳамин китобо шояд перевод мекунеду барои беҳбудии тиби тоҷик як Абуали ибн Сино мешида. Чиба не гуфта намешад. Агар ҳамчун духтур пешниҳод кунӣ бачаҳои тоҷик духтури оянда мехонанд, гӯянд ки ин аз самон деле ин китоби беҳтарин, чиба не мода набуд. Соли ман акум намедонам ҳозир мумкин бошад ё не уже 24 шуд, ман соли 21 тамом кардам. Соли ман хондам китоби хали набуд рас и ман вай истифода бурда наметонистам appropriately вай ҷумлата пурра туғри истифода бурда наметонистам. Ин вай сайтои ваям
потому что мефамидам английский, метарсидам, намедунам барои чи истифода намебурдем. Ами чи ки дар кор, ай ман советам ва духтуроба дуромада ай сайтои английси бинам, ба компьютер агар английси нафаҳмам ба русӣ перевод кунам, потому что там достоверная новая информация. охирон савол. Англиси шумо ба фикри шумо англиси аз кадом ҷиҳат тезтар ёд мегирӣ? Рафтани курсҳо англиси ягон девушка ёфтан англиси дон, зани американка гирифтан ё ин ки мультфилм тамошо кардан? Да, ин айбаи одам вобастагӣ дорад. Ай способности восприятия одам, способность восприятия информации, ина одам худаш назм медонад. Як хел одам ай хондан запоминает, зрительно память, як хел ай навистан. Манба бошад в зависимости чи англиси ту подтянуть кардани. Аз грамматика, аз барои хондан экзамен. Бачаке ки Россияда устой кор кардага. Он не должен сказать, для чего ему нужен английский. Барои гапзанӣ, барои кадом кор? Ёд гирифтан. Охи фарқ дорад. Ман якум фикри шахсии ман ба маъное ки ягон ҷо равад агар хотя бы фикраш расонад. Хотя бы фикраш расонад, ай ман фикр мекунам ай гӯш кардан, слуховой. Потому что вақте мехонӣ, ту неправильно мехонӣ, ба носитель вақте гап мезанад, ту ба калимаи вообще дигар хел хондагӣ ва чизе дигар гуфтааст, ту намефаҳмӣ. Бисёр гӯш кардан, гӯш. Потому что кӯдакои аҳамияте чӣ хел ёд мегиранд. Ҳеҷ киҳои намезанад, ҳеҷ киҳои намегӯяд. Ай даҳани мо мефаҳмад, дар калаш медурод, амин китоб, он понимает, что ин китоб, значит дар гӯшаш авай дуромад и связь вай мешад. Коннектор. Бо ҳамон фикри ман ба омадем. Ман чанд вақт мегӯям, боз мегӯям, аз ҳама беҳтарин роҳ барои ёд гирифтани англисӣ тамошо кардани мультфилмҳои кӯдакона бо субтитр. Тагажда менависад. Гӯш мекунед, тагша мехонед. Ҳамин ҳолат аз ҳама практикаи беҳтарин барои ёд гирифтани англисӣ. Баъд азоб бояд кашӣ. Ранги ман кӯчада мева мефурӯхтем, ёд гирифтем англисия, азоб кашидем, ёд гирифтем. То ягон азоб дар пешатон набошад, то да ягон тарс дар пешатон набошад, якчия кор кардан ба фикри ман қиимтар аст. Барои мотиватсия сахқапетон сомон ба як бор дига ташаккури зиёд сомон. Умедворам информация ки шумо ба мо додед, ин барои ояндаи баъзе тоҷикон комьюнити худомон ба даркор албатта баъзе тоҷикон барои дар оянда омада мақсад нақшаи саркашидагии худашона дар амрико ҳамчун як оянда таксист, оянда тракист, оянда ягон авқоткашонӣ ё ин ки дигар корҳое ки умуман оянда надоштагии корҳо. Ин духтуре ки шумо хонсодед, ин кори ояндадор дар ягон масалан ман дар ягон ҷо надидам ки дар ягон маъракаҳо иштагӣ бошем, дордаш года тоҷик дордаш не духтуро, журналисто, афсус блогерро файрод мекунанд аз ҳисобе ки информация бисёр. Аймон ҳисоб беҳад раҳмат, хурсанд шудам. Шумо ба раҳмат. Шумо рости гап гӯ, ман ба худованд ман нақша доштам ки ҳамин чиза ба духтурои оянда нишон диҳам ки хеда як маърака ба вохӯрдем. Спонтанно. Гуфтива забивот гузали, расписали тива украли. Раҳмати калон. Боз як бор раҳмат ба падару модар, ба акат ки сабр карда туя хонансодем. Умедворам кор ки баромадӣ расходӣ кардагиашона вазорат мекунӣ. Обязательно. Оиладор нест. Ҳозирашда плани зангириам надорад. Марам сарш агар ҳамин накунед, монед духтур шавад, баъд духтаратона ба духтур медиҳед. Як бор дига хуш омадед ба канали Тоҷик Парвизи Амрико. Гуфти бачаҳо, боз як бор дига салом алейкум, то боздид. Бай. Бай. Раҳмат.